салом алейкум, хуш омадед ба канали ман дар ютуб. имрӯз дар бораи патент, сабукии патент дар Федератсияи Русия, яъне ки чӣ навигариҳо мешавад, дар видео қайд мекунем ва баъдан дар бораи саволҳое ки ба ман доданд. Зиёд инсонҳо савол доданд дар бораи хизмати ҳарбӣ дар Федератсияи Русия ва дар бораи хонахарӣ, заминхарӣ дар Федератсияи Русия саволҳо зиёд шуд ва ман тасмим гирифтам ки як видео карда ба шумо пешниҳод мекунам. видеоҳоро метавонед аз аввал то охир бо диққат гӯш кунед ва агар ки имконият бошад класс лайк монед, то ки ҳамин видеоҳои мо паҳн шавад, дар саҳифаи ютуб паҳн шавад ва дигарон онро бубинанд ва истифода баранд. ва ғайри ин саволҳо бошад дар комментария кӯтоҳ мушаххас нависед, конкретна, ва ба саволҳои худ ҷавоб мегиред. Низ саволҳои зиёд дар бораи переселени шуд. Дар бораи переселени ман видеоҳои зиёд дорам. ман нав видео кардам ки переселени аз 20 январи 2023 дар тамоми консулҳо ва сафоратҳои Русия дар давлатҳои дигар қабули ҳуҷҷатҳо сар шуд. фақат қабули ҳуҷҷатҳо ба воситаи официални сайт, яъне сайти интернетӣ навбат мегиред. баъдан ки даъват кардан ҳуҷҷатҳои худро гирифта меравед. видеоҳо ҳаст, марҳамат бинед. дар ҳамаи видеоҳоям оиди переселен пурра қонунӣ ва забони тоҷикӣ сода карда фаҳмондаам. мегузарем ба мавзӯъ. яъне ки дар назар аст ки айни ҳол дар ҳукумати Федератсияи Русия дар Госдума, думаи давлати Михаил таҳти баррасӣ қарор дорад масъалаи патенти муҳоҷирон ки зиёд яъне муроҷиат шудааст ки патент росторост қимат шуда истодааст. барои муҳоҷирон ин мушкил мешавад. барои ҳамин дар назар аст ки мумкин ягон сабукие шавад нисбати патент дар Федератсияи Русия. ва ғайри ин Михаил Мишустин, сарвазири ин давлат, моҳҳои март ба Тоҷикистон рафтанист. мумкин ки дар ҳам Тоҷикистон равад, агар мумкин масъалаи ҳамин патент ё ягон сабукӣ нисбати муҳоҷирон шавад. барои ҳамин яъне ки айни ҳол таҳти баррасӣ аст ин мавзӯъ. агар ки сабукӣ шавад барои муҳоҷирон ин хеле хуб мешавад, ки агар маблағаш ҳам кам шавад ин хуб мешавад. агар аз байн бардошта шаваду ягон масъалаи дигар дар байн монанд, ин ҳам хубтар мешавад, ки ҳамин патент набошад. бо ин як даромад ба ҷайби ҳар як муҳоҷир мешавад. яъне ки шумо метавонед ки видеоҳои ояндаро гӯш кунед. яъне ки ман нафарони подписчик ҳастам, видеоҳои ман автоматически мераванд. нафароне ки подписчик нестам бехабар мемонанд, яъне обуна нестам, подписатсия кардагӣ нестам. ман насиб бошад дар бораи патент ягон тағйирот шуд, навигарӣ шуд, дарав маълум мекунам, видео мекунам, ба шумо пешниҳод мекунам. саволҳо оиди хизмати ҳарбӣ шуд. хизмати ҳарбӣ нафарони шаҳрванди Федератсияи Русия ҳастанд ва шаҳрванди Тоҷикистон ҳастанд. онҳо дар инҷа дар Русия зиндагонӣ доранд, ҷои истиқомати доимӣ яъне регистратсияи доимӣ доранд. ҳатман ба хизмати ҳарбӣ даъват карда мешаванд. яъне ки хизмати ҳарбӣ бояд ки яъне ки адо кунанд ҳар як шаҳрванди Федератсияи Русия. нафароне мегӯянд ки масалан РВП дорем, вид на жительство дорем, оё метавонем ба хизмати ҳарбӣ равем. нафарони РВП доранд, вид на жительство доранд. агар хоҳиши шумо бошаду контракт баста ариза пешниҳод кунед, ба хизмати ҳарбӣ ҷалб карда мешавед. ва агар на фақат шаҳрвандони Федератсияи Русия ҷалб карда мешаванд. аммо агар нафароне ки бе РВП, бе вид на жительство бошанд, хоҳиш дошта бошанд, контракт мебанданд, ариза пешниҳод мекунанд, онҳоро ба хизмат қабул мекунанд дар Федератсияи Русия. вақте онҳо хизмат мекунанд, ҳатман ба онҳо РВП дода мешавад, вид на жительство дода мешавад, гражданство дода мешавад. ғайри ин дар бораи замин ва хона саволҳо мешавад. барои харидани замин ё хона, нафароне ки замин мехаред ё хона мехаред, пеш аз ҳама агар ки
тасаввурот надошта бошед дар бораи қонунҳои федератсияи русия, дар бораи ҳуҷҷатҳои замину хона хуб мешуд ки аз агентства недвижимост риэлторҳо аст, юристҳо аст, ҳуқуқдонҳо аст ё ягон адвокат ҳатман нанимат кунед, яъне гиред то ки пурра ҳуҷҷатҳоро санҷида баъд хона харид ё замин харид. бисёр қалобон зиёд ҳастанд ва фиреб мешавад. баъзеҳо хона хариданд, яъне ки то баҳси судӣ рафтанд аз рӯи ҳуҷҷатҳои хона. масалан чӣ баҳсҳо мешавад? масалан нафари харидор аз фурӯшанда масалан хонахар аст, вай бояд хонаро аввал бинад, дуюм соҳиби хонаро бинад, соҳиби хонаро бо шиносномааш якҷоя бинад, баъд дар бораи хона чӣ ҳуҷҷат аст ҳамаи онҳоро бинад ки вай инсон дар кадом асос вай хонаро аз худ кардааст. ҳозир мешавад ки дар асоси материнский капитал мегӯянд хонаро аз худ карда бошад, бе иҷозати зану фарзандо фурӯхтани он имконият нест. иҷозати хатӣ ба воситаи нотариус лозим ва баъзеҳо ҳаминро нодида мегиранд, аҳамият намедиҳанд. ҳам соҳиби хонаро мебинанд, соҳиби хона рафта аз росреестр гуфтани идора мегирад, егерини мегӯянд, единственный государственный регистрация, анун ҳуҷҷати егеринӣ, яъне ки собственник, яъне молик будани ӯро нишон медиҳад. ана ҳамон виписка из егеринӣ бояд ки расширенная виписка егеринӣ гирифта шавад, яъне ки васеъ. шумо харидор талаб мекунед ки расширенная виписка из егеринӣ шуморо бояд бинем гуфта, ҳамин аз фурӯшанда ҳаминро талаб мекунед. дуюм виписка из домовой книг мегӯянд. виписка из домовой книг ҳам агар вай худаш якта биёраду худаш дар ҳамон ҷо дар қайди хона бошад, ба онам розӣ нашавед. гӯед ки расширенная виписка из домовой книг, яъне ки васеъ нишон медиҳад ки дар он хона чанд нафар прописка, яъне регистратсия буд, рафт, монд, ҳамуна нишон медиҳад. анамин ҳуҷҷатҳоро ҳатман шумо талаб кунед. баъд масъалаи коммунални об, газ, свет, қарздор набуданаш бояд маълумотномаи нав гирад бо печати кабуд ки аз ягончи қарзидор нест. баъзеҳо хариду фурӯш қариб меоранд ё ки мехаранд, баъдан мефаҳманд ки вай 300-400 ҳазор рубл аз об, аз свет, аз газ қарзидор аст. баъдан баҳс сар мешавад, вай одама дига намеёбанд, баҳс сар мешавад, маҷбур мешавад ин нафаре ки хона харидааст ҳамон маблағро пардохт кунад. ин бисёр нозикиҳои зиёд дорад. заминхарид, хонахарид дар федератсияи русия, агар ки нафаре ки сатҳи маънавиёти паст дорад, ҳуқуқшинос нест, хато мекунад.